Таҷик. Кадоме ки подписаться кардаги нестен, по-братски подписаться кунен. 18 000 одами дига нахо, 182 000 одамем, 18 000 одам дига ҷамъ карда натонем. Поделиться. Бахан. Салом, салом, салом алейкум, ва алейкум ассалом. Сабо, салом. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум салом алейкум, брат. Ака Коля, салом алейкум, бародар. Ба пеш, зинда бошӣ, ба пеш, брат. Салом, акаҷон, баъди. Ва алейкум ассалом. Зинда боше. 114 нафар, гапто надорум, бачаҳои очам. Ҳама таваллуҳӣ дӯст медорум. Я лайк по-братски. Кадоме ки задагӣ неста, по-братски. Я минут бестем будуред. Лайк азер кунед. Вперед, Комрон. Салом алейкум, ассалому алейкум, брат. Ва алейкум ассалом. Э номерои 3045 ай боломона поён оя. Соза ҳама каса, бачаҳои очам. 200 нафар, мошалло, гапто надорум. По-братски ҳами лайк азер кунед, аз шумо ягон чи намера, просто я лайк. Оши тупа мехӯрӣ, любой. Конечно, оши тупа, но чизе ҳаста ки нахӯрӣ. Салом алейкум, бо як бор дига, бародарҷоное ки навдур омадем, 230 нафар шудем, гапто надорум барои лайкотон. Лайк зер кунем то 100 лайк шава, 500 лайк шава. Шерои Аллоҳ, читон гуфтанем, ина номерое ки мебинем, бародарҷоном, бародарое ки бо суроғ карден, ака, номер ҳамун билетате, илтимос, ина номера бомондем, бародаро, айхи чон занг занен, пурсен, мақсад чизи дар кора. Акай Умед, Оятулло кати номерои авиакассая, билет Тоҷикистон мерафтагиҳо. Кадоме ки Тоҷикистон мехоҳад рава, ба дили пир хе боварӣ кати хе партои суратона паспорта, иншааллоҳ, билета мегирем. 926 730 45 730 45 номерои акай Умед, авиакасса. Ҳама ҳар дусон дар як ҷоянд, акай Оятулло кати. Хуршед Шариф, хай биро, охи, братан, маъқул нест, айта биро. Иҷа ҷои мардакоя иҷа. Салом, шери нар. Ва алейкум ассалом, ак. Салом аз Коля. Коля бефараметой. Не, иншааллоҳ. То абеда хоб, баъди абеди умбуш ҷо бифарам. Ака Комрон, Амазону Холиқо бе хабара чода боша. Намедонам, бовар кунен, мачид чӣ шуд? Кадом мачид мегӯӣ? Мачита кадом мехоҳӣ, акай бобоҷон, занг занем. Хуршед, маъқул нест, чӣ мешинӣ? Гап надорам, рост мегӣ, братҷон. Маъқул нест, бро, бира, брат. Иҷа фақат наро бидуроян, илтимос. Не ки народ омадагиан, гапто надорум, 218 нафар, 135 та лайк, чӣ фаҳмем амира? Масҷид чӣ гап шид? Салом аз шаҳри Казан. Зинда бошен шерои нар дар Казан. Салом аз Воронеж. Зинда бошен бародарое ки дар Воронеж. Салом алейкум, Коля, брат, созӣ? Мебинам видеота, мефахрем. Гапат надорум, мефахрӣ, братҷон. Агар хоҳем бо хушрӯтар фаҳмем, ами я постараться кунем, видеора по-братски поделиться кунем, лайкотон намонед. Ҳам видеои мара максимально дастгирӣ кунем, 200 000 шавем, 18 000 дигар намераса. Иншааллоҳ, я мекафонем да ютуба. Коля Таҷик ба пеш. Салом аз шаҳри Казан. Аз акай Комрон. Азиз, салом. Ватани муҳоҷирон ба пеш. Зинда бошӣ, бобо. Ҷо масҷида пулаша хӯр. Рости гап, валлоҳи раи сафар даём, валлоҳи мегум, раи сафар даём, ман ягон маълумот надорум. Ман ҳамин чизе ки шумо фаҳмиде, ман ҳол ман акай бобоҷон кай рафта айпе соли гап мезанам, ё Аллоҳ ё насиб. Саволотона нависе, акай бобоҷон 10 савол тайёр мекунем. Я 10 савол тайёр ка акай бобоҷон, манем қатшия 10 савол тем шуд. Салом алейкум, акай Коля, ҳазор раҳмат барои иққа хизматҳои ба халқ кардагит. Худо ҳамеша сарбаланду хонаобод бошӣ. Миннатдорум. Касимов Ҷамшед, зинда бошӣ, бачаи оча, Аллоҳ нигаҳбонат. Ман майта миннатдорум, брат. Чӣ дар кор дашном кардан? Ҳамин одам маҷбур накардааст, ба хабар билет накунем. Я беимони падаланати оқи падара, ҳамин кадоме ки мегира ҳаминҷа ҳақорат мекуна. Ай, ман намедонам, ай чӣ хели модар таваллуд шавӣ ки ҳақорат кунӣ. Бояд ҳамин маданият бошад, ба ақл боша. Ҳақорат мара ҳар рӯз мехоҳам, ҳамин будро мерам эфирдан, ҳамин оятуллоро бояд бугум ки бибина мардум ки мо билет ҳастай, билети фурӯшӣ чида меран, ай ҳар ҷо, ай ҷое ки мехаран, намедонам, кида чон мекунам барои як билети падалана, чида мера аэропорт 2-3 соат ждать мекунам, охирон да билет намебуроя. Беҳад бисёр шидаги, валлоҳ қасам, каси бовар намекунад. Инҷода нависа ки хали кор шидаги неста. Дута чи 10 кас билет гирифта кида шидага. Ба ҳамин хотир мо ин кора мекунем ки ҳамин кидат нашаве, скрин кине просто номер даркори одамои дуруст, одамое ки фиреб намекунад. Уна акай Умед, акай Оятулло, ҳар дамира просто номера скрин кине, билет инахе ба ҷону дил просто як бор занг занехтон, уточнить кине. Кадоме ки номи канали Коля Таҷик, иншааллоҳ скидкаи хуб дора, доказать кати ай кору. Ай любой ҷо, ай Тоҷикистон, ай куҷое ки мехоҳе, просто алё кине ҳамин бародари мо да акай Умедҷон қати Оятуллоҷон қати, иншааллоҳ мушкили шуморо осон мегардонад. Бародаро, ин шӯхӣ неста, валлоҳ қасам, як хеле мере кидат меше, мана дилам дард мекунад ки падари як билет налат нахоб, ба ҳамин билет мо фиреб хӯрем. Мо ки дар любой ҷо мо тоҷико фиреб хӯрдагем, ай таваллуд шидаги мо то ҳозиро. Леки бо дигар намехоҳам дальше ҳамин тоҷик маъно кидат хӯра, тамом, ҳамин қая цели ма. Коношо ба пеш, ба пеш, худованд нигаҳбонад, акай Коля. Ҳамин хелада ай қафо таваллуд шудаам паҳто. Ваё ака, барои РВП гирифтан бояд чӣ кор кунем, бо кӣ муроҷиат кунем? Э, мошоалло, ҳамин ажда доштам, ман аяс батар ҳамин эфира ба ҳамин хотир кардам. Нахо 6 кас дигар омада лайк назанад, 200 лайк шава, кам тарак бисёр шавем, иншаалло ҳози ҷамъ шавем. Ҳамин нашод ҳамин РВП, вид на жительство, паспорт, ол видеоам мекунем, рӯзӣ боши. Сафед гап неста, овоз нест, овоз ҳаста, биқаблайка гап неста. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, ранги шумо борин шербачаҳо бисёр шавад. Мошоаллоҳ, ман бори шербачаҳо бисёр шавад, иншааллоҳ мешавад, зиқ нашав бачаҳо. Фақат дастгирии шумо дар кора ки шербачаҳо бисёр шавад. Ким кия ба номи Аллоҳ дастгирӣ мекунад, одамое ки дар зиндагӣ дар хонаи худшон фоида овардагӣ нестанд. Ман одамо бисёр буд бидурем, бародарои дастоини бисёр дорем, дастоини бародарои худмона дастгирӣ кунем ки пага як хизмат дар манам нарасад, дар таам нарасад, бародари тоҷики худмо дарасад. Бародаро, шумо ягон вақт одама хуб надонен ба хотири хубиш, ба хотири хизмат, ягон хизмат кунад именно лично худда ба хуб донӣ, не да як бародари дигаам мекунад, ира бояд қадр кунӣ, брат, бояд бидонӣ ира. Ира ҳар кас ҳам намедонад ин чиза. Салом алейкум, шери нар, зинда бошӣ. Ваалейкум ассалом. Бачаҳои оча, кадоме ки намедонад, ин номерои авиакассая Умедҷон қати Оятулло, ҳардуш бародаромона. Аввалаш худованд худам ҷавоб мегум ҳамиҳо агар кидат кунам, не ки ё кидат намекунам, бовар кунен мара. То 10 билет, то 20 билета харидан уже бачаҳо, мара даже видео рӯй кардан ки акай намо Дар дили самолёт шитем, ҳама зурай, ҳама хуба. Я моҳ шуд қариб мо ҳамё, я моҳ зиёд шуд аз мо ҳамё кати ҳамкорӣ кардем. Ягон кас ҳоли кидат накардан, ягон кас ҳоли жалб накарда. Минат накун. Беақл, ин минат нестай. Ин сифатай. Ёд гир. Та ту бики ту минат ки ман розиам. Кати Диловар Сафаров я видео кун зур мешавад. Иншаллоҳ туғри мегӣ, дурӯғ нагӯ. Хай дурӯғ гум, биро рав даф шав, биё исто заблокировать кунам. Дига ҳамат хубе, шерои Аллоҳ. Ба пеш шидем таги дасти калазардо, илтимос як видео кун брат барои паспорт гирифтан. Мошоаллоҳ, ин ҳар рӯзе ки охи видео мекунем, ҳақорат мекунанд, и хеле накунӣ, ӯ хеле накунӣ. Намедонӣ қатъи ки чӣ кор кунӣ ба худо. Бародарон, як бори дига мегӯм, ина рафти паноҳат ба худо шуд, заблокировать кардам. Ана читон гуфтанем, шерои Аллоҳ, внимательно гӯш кунед. Барои гирифтани РВП, вид на жительство, гражданство, экзамен, шумо внимательно гӯш кунед, мана правильно фаҳмед. Ман нагуфтастам ки ман шумо дар гражданство гирифта метем, РВП карда метем, вид на жительство, не. Уҷада экзамен тайёр мекунанд, аввалаш худованд шумо бикиш даф ки канцелярта ба худо ӯ пара бахшиши зиёд шеронарам датаи канцеляриш тагим ба худо 3 соат дараем зад. Ӯ бародармон, ӯ занакое ки даоҷа шиштагианд, видеоро бидурен, внимательно тамошо кунен. Ҳами 238 нафар нахо ки ҳами 200 каса ақаллан поделиться накунен ҳам видеоро, шерона накунен, айсар магарем видео кунем, фаҳмонем ки бародаро мо намекунем гражданство, уҷа гражданство намекунанд шерона. Бидуре внимательно хушрӯ гӯш кунем, мо чӣ навистагем. Экзамен, подготовка к РВП на экзамен. Кабинет 14 маҳкам шуд, ҳақораткунӣ бисёр шуда. Значит, кабинети худ ма ҳуй мекунем, кабинети 16 онашова. Ака Куля, илтимос, бада як билет гир Тоҷикистон равом, акаҷон. Ина занг зан, ояд умед. Кадомеш ки билет чандта? Беҳтарин одаме ту, ба худо, ту ба худо ҳисор. Гап надорум да Нуралӣ Давлат Жумаев, гап надорум. Давлатмурод ту да темболин. Гап то надорум, шерои Аллоҳ. Ин ҳами 297 нафарем бародаро, бо мефаҳмонум, внимательно дурен ҳами охирон видеое ки кардам, внимательно тамошо кунем. Уҷа дамо гуфтагем ки кадомида ки экзамен барои РВП, барои патент, кадомида ки дар корай, ҳамун одамо метавонанд занг занан раванд рӯзи душанбе то рӯзи чиза кор мекунанд. Занг зан да куҷоши гу ҳамаша уточнить кард. Он же говорил на остановке. На остановке тут много остановок. Гап то надорум, 300 нафар бачаҳои оча ҳамин номероя скрин кунем, кадоми хеш таворш он ҷо рафтан шуд, ҳамин билетфурӯшоро партоем ки што бегуноҳ кати нараванд. Ҳамин хиди ҳамин народ ай гапи ман дахл дора, фақат барои нар. Кадоми бачаи очамай, ман аввалш худованд хок мехӯрам, на ки бачаи очама кида намекунам, фиреб намекунам, боварам кунем. Аввалш худованд ай бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дара мусиба пеш. Фирдавс гап нестай бра. Линии А выход чанд дохил? Номеро дар кура. Инстаграм Коля Таджик менависен, яхе номеро чӣ гапе доре рамуҷа нависен, отвеча худум метим. Ай ҳамин рӯз иборат постоянно дар Инстаграм отвеча худум метим тона. Коля Таджик брат ҷан хуг хирдам хуг хирша бигин сразу блокску. Тамом ҳама хугоя ҳаромзото ва хуг хирса хуг хирса аввало да хуб ай бахудо. Ай бадбахти ки дар ҷамъа дуроя ҳақорат мекунад. Па дар ҷомеа як бор фоида расидаги нест, ту чи ҳақорат мекунӣ бу? Беимонус бисёр аҳамият наметиҳем шерина Коля Таджик биҷиқ бигар. Гап нест, ай салом брат нашуд. Права чихел ва сум бихарем. Як совет ти бачаоча. Любой хин. Боз бева биёмем ягон ҷо машина. Ой, обычная боша месон. Кола просто давка. Чо рафтестен? Як хиду зада ду хеш табура армян зада кура песис. Гап то надорум акай комрон ба пеш. Гап мам шумо да гап надорум шеруна. Я по-братски я бо ами мара внимательно гӯш кунед шеруна. Ами кадомид лайк подписаться кардагӣ нестен, по-братски подписаться кунен. 200,000 ҷамъ шавем иншааллоҳ. Ман ваъда кардам дар шумо худтон мебинен як кори бениҳоят хуб мекунем ки чтобы шумо да хуш биёя, чтобы шумо хурсанд шавен. Иншааллоҳ аввалаш худованд ана худтон мебинен ҳами 200,000 шаво мебинен худтон. Видео кун. Бисёру савол метиҳад ки ака ҳами охирои видеоот бисёрш неста, не ки пулам мегире. Мо ҳам ки ҷой мерафтем ба сари пул мегирифтем, мисол ягон каса халоскунӣ мерафтем, халос мекарда меовардем. Ба бисёрут мегуфтем ки ака охири охириш дар кор охириш дар кор. Салом алайкум Коля, як ҷо кор кунем бачаям ҳама кати баъд фреб кард оташа мегум мега худат решатиш кун ҳамун чай ҳамама одам бар инсони ҳалол хидмат талаб кунам. Чӣ мегӯен акай Коля? Конечно, чӣ талаб? Ма бисмиллоҳи раҳмони раҳим акай родной боша пули ҳалоли хидмат талаб мекунам. Пули ҳалоли худтона талаб кунен, ягон ҷои западлош нест, ягон ҷои мушкилиш нест. Марги охе бачаи ама ки тура оварда иҷа кидат карда стай пул та наметавам. Ахир шамоне накаҷон. Ахирш фақат ҷанг тупаланг уҷа тупаланг. Ҷанг анҷола чо мекунем зих када худатона. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом барои шербачаҳо. Гапто надорум, дӯстон медорум бачаҳои очам. Дӯстон медорум. Гулара Сити Умар Касимов. Ҷойҷон сози бачаҳои оча саломатиёт хуба. Просто ма сабуз. Салом брат, ва алайкум ассалом ака. Ҷорубора биё котельник. Корубора биё мойкаи котельник. Инстаграм, Инстаграм да нависе Коля Таджик 61,062 подписчик мебине худтон. Ям номерои умеда қатики партоз як аз президент буд ака номерои билетфурӯшу. Так, ами хеба бро аю пара мерем, фаҳмиди то мехӯрем покиза. Шуд, и мекина кори кадакша. Ту номерои билетфурӯша на каси кофтеста буд ака мада где-то 3000. Амро закрепи тавай гум намешавад. Ака подписаться кадаги умед ин минат нест. Конечно, ин минат нест. Гап надорум, хурсанд шудам наоборот. Молодец, подписаться кардем. Кадоме ки мара от души подписаться мекунад, худованд хока гира зар гарда. Ҳамата дӯст медорум бачаҳои очам. Ай сидқи дил. Ҳамхе орзу дорум ки тоҷик дар ҳамин ягон ҷо кори сиёҳ накунад, чорнавои кор накунад, тоҷик бори бой набошад дар ҳамин рӯи дунё. Ҳамин якумин дуои ман ҳамин аст. Ака Коля, ака барои ман ака барои ҳаҷ рафтан 100,000 метавонӣ рӯй кунӣ. Мора ҳаҷ ваъда кардан августда, худ намедонам, оли иншааллоҳ бояд ҳами августда рӯй мекардан. Хомӯш бародарумон. Акои мора мебини ака. Привет, Коля, брат. Привет, привет. Дар решот садқа, Коляҷон. Хуршед Шарипов. Салом ака, ва алейкум ассалом. Кадомед ки дӯстон, бачаҳои очам, кадомед ки валлоҳ қасам шерои нар ҳамин ҳурмат мекунен, ҳамата ҳурмат мекунам, ҳамата дӯст медорам по-братски. Ина ин номерое ки пурсид мешавхамтам рафтам. Номерое ки пурсиден, номерои оят, номерои акаи Умед, номерои авиакассаи бародарҷону. Як бор дигар рои ки номерора инаи дар чиз закрепить кардагим. Инаи номерое ки дидестен 3045 акаи Умеда, 1800 Оятлу. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳамин айнои ма агар худшон сухан кардагиам, то зира хай мо чанд бор санҷидем, нормальный соза, фреб накардиам то зира ягон каса. Айнои ма ҳамин сухан кунен, иншааллоҳ арзон мекунад. Аввал пурсем билет чанд сума, баъд мақсад айнои ма гап занем, чтобы барои худтон фаҳмед. Ман дар бораи марги як ҳамшаҳри маъюбон чӣ хали ҳай кардасту? Маъюбон аз Ҳисор дар Москва иттиҳол додам. Посух надодед. Кай буди кор? Охи шумо камтар неправильно. О, ҳамун ҷамон беста? Не, иҷада не, инам ҷа бихадамамо. Номер дорум, Коля Таҷик зан Инстаграм. Кадомида ки номери ма дар кора? Ина акам даже напурсид ки ҷо я доступ те. Хе била доступ те мега. Чӣ хеле ба ҳама грузовой истрага було байна амеса. Кадомида ки ватан рава, ина номерои Оятулло, ина номерои акаи Умед. Прямой метавонен ҳози занг зан, савол ҷавоб медорем, кадшон бикунен. Ана нависен, иншааллоҳ ҳамхали видеоаш, чӣ хали видеое ки шумо да маъқула. Поври ҳунари зур дорум, розӣ боше, поври зур. Соз зур салом. Поври кинем ё не? Бугу дар ҳаққи ҳар якатон. Кадоме лайк, подписаться, поделиться намекунам, бачаи очам нест. Зинда бошен. Кадоме лайк, поделиться, подписаться ра меҷиқа, бачаи очама. Аллоҳ нигаҳбони ҳама.